ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикони ҳамешагии ютуб канали мо Насим Теҷе. Дӯстони азиз, дар имрӯза наворда яъне ки навор кардем тракторҳои фурӯши тракторҳо. нархҳояшон аз 9000 сомонӣ оғоз мешавад. Дӯстони азиз, зиёда аз 13-14 та эълон мини комбайни фурӯшӣ ҳастаед. Дӯстони азиз, барои реклама кардани техникаҳоятон, хулоса дӯстон, барои реклама кардан чизе ки доред, дар ватсаби ман 911 32 43 44 роҳӣ кунед. дар навори оянда хонаҳои шуморо, техникаҳои шуморо, мошинаҳои шуморо реклама карда ҳаракат мекунем. Дӯстони азиз, дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. навора бо диққат та охир тамошо кунед. аз нархи навори трактора имрӯза дӯстон бохабар шавед. лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед. дӯстони азиз, рости гап, дар ҳамин ютуб канал танҳо сайти мо ҳастае ки мо шуморо аз нархи навори тракторҳо ва техника бохабар мекунем. лайкҳоро бизан. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, нафароне ки телеграм доштагӣ бошед, мо телеграм канал кушодагӣ ҳастем бо номи Насим Теҷе. аввалин шуда дар ин канал яъне ки аз нархи навои техникаҳо ва мошинаҳо, хонаҳо бохабар мешавед. силкаи телеграм канал дар таги комментария закрибид шудааст. ҳама каса бодорем подписатсия кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. мақсад ки наворҳорам дар ӯ канал мепартоем. раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, аз тарафи подписчикҳо срочно трактори фурӯшӣ равон кардан, яъне ки трактори Юто истеҳсоли Хитой, Юто 904 соли баромади 2021 сол. трактор гуфтагият дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дорои 90 қувваи аспа доштааст. дар комплекташ плуг ва чизе дорад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархша 105000 сомониш мегӯяд. боз гуфтагӣ ки савдо муомила мешавад дар назди ҳамин трактор. трактор Юто иваз ҳам мешавад ба ягон мошини сабукрав, яъне ки ба мошини майда қади алиш мешавад. дар рақамҳои 930 01 67 03 қади ватсап дорад. дасти дор муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. дуюмин эълони мо дӯстони азиз, сезони гандумзанӣ ҳастай мини комбайн 2026 сол. ҷави шоливу гандума мезана, майда мекуна, метиятон. дӯстон, нави пачка истеҳсоли Турсия гуфтагият 2026 сол. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода гуфтагият. нархша дӯстони азиз 65000 сомониш мегӯяд. боз нафароне ки конкретни мақсад харидор бошад, дӯстон, гуфтагӣ ки савдо муомила мешавад. дар рақамҳои 933 27 13 34 қади занг бизанед. аз номи сайти мо Насим Теҷе метавонед ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо мини комбайни фурӯшӣ бо нархи 35000 сомонӣ, соли баромади 2025 сол. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. гандум ҷав шолӣ мезанад, ба кор тайёр аст. қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддин Балх, яъне ки дар Калхозобод, дар тарафи Чапаев. нарх 35000 сомонӣ. боз муомила савдо мешавад. дар рақамҳои 934 04 11 11 ин рақамҳои ватсапшанд. дӯстони азиз, рақамҳои дастча мондагиай марҳаман метавонед муроҷиат кунед. диққат! салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим Теҷе. дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона дӯстони азиз, трактори фурӯшӣ МТЗ-80 ҳастаи 3 калиса истеҳсоли Беларусия. солша рости гап навистагӣ набуд. ма нархаш фаҳмидам ки 2022 ё 23 ҳамхелия ё 21 ё 20 ё 23 хулоса ҳамхелия. дӯстони азиз, дарси маълумотша пурсон шавед ки кадом мақсад сола. сета баллони пачка дорад. састенш хуб.
қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир дар Ҷайҳун. нархша 195,000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, хоб дар рақамҳои 558 98 00 66 қади муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашонро аз худашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари трактори фурӯшимон трактори фурӯши Юмезия 6 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ аст. дар комплекташ чизил, плуг, притсеп дорад. гуфтагӣ қарор дорад дар шаҳри Панҷакент. нархша 43500 сомониш мегӯяд. Юмезия 6 плуг, чизил, притсеп дорад. нарх 43500. дар рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашонро аз худашон метавонед пурсон шавед. дӯстон, марҳамат, боз трактори фурӯшӣ дар ноҳияи Қумсангир ҳастай МТЗ-80 4 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва гуфтагӣ дӯстони азиз, ҳолати хуби техникӣ ба кор тайёр аст. қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир дар Ҷайҳун. нархи трактор 45000 сомониш мегӯяд. боз савдо муомила мешавад. дар рақамҳои 39 02 69 70 қади занг бизанед. маълумоти аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввали видео қайд кардем ки мақсад тракторҳо аз 9000 сомӣ оғоз мешавад. бале дӯстон, дуруст қайд кардед. марҳамат, трактори Т28 мебошад. дӯстони азиз, секали саҳар дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. нахаду заводид мешавад. мега ба кор тайёр аст. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархи трактор 9000 сомонӣ. боз гуфтагӣ ки трактор маъқул бикашид. иншоалло савдо мешавад. дар назди ҳамин трактор камтарак арзон мешавад. дар рақамҳои рӯи экрана метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, трактори фурӯшии 28000 сомонӣ Юмезия 6 гуфтагӣ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва гуфтагӣ ҳолати хуби техникӣ хоб састаин балонш 70-80% ҳастанд. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархи трактори дӯстони азиз 28000 сомониш мегӯяд. боз савдо муомила мешавад. дар рақамҳои 988 96 06 27 муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, агар шумо мехоҳед ки ҳамарӯза аз нархи навои тракторҳо, хонаҳо, мошинҳо бохабар шавед, так что дар канали Насим Тj подписа ҳастед. дӯстони азиз, беғайри мақсад ки сайти мо ҳеҷ кас дар YouTube ҳамин хел тракторҳоро, техникаҳоро пешкаш намекунад. подписа ҳастед. дӯстони азиз, ҳамарӯза аз нархи навои тракторҳо ва мошинаҳои буркаш бохабар шавед. трактори фурӯшӣ ҳастай дӯстони азиз МТЗ-81 солшам дӯстон, яъне ки навистагӣ набуд. ма тасмим гирифтем ки 2013 ё ки 14 дӯстони азиз. например, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар Тоҷикистон гуфтагӣ дӯстони азиз умуман истифода бурдагӣ нестад, нав омадагӣ қарор дорад дар ноҳияи Конибодон. нархи трактор 160000 сомониш мегӯяд. боз савдо муомила мешавад. дидестем ки ҳолати хуби техникӣ 4 балони пачка дар рақами 007 49 90 90 қад метавонед муроҷиат кунед. мини трактор дӯстони азиз дорои 25 қувваи аспа дошта будааст. ҳолати хуби техникӣ дар комплекташ чизил ва плуг дорад. дӯстони азиз, нахаду ба ҳамаи кор тайёр аст. мини трактор гуфтем ва қарор дорад дар ноҳияи Конибодон. нарх 45000 сомонӣ. боз савдо муомилаи хуб мешавад дар назди ҳамин трактор гуфтагӣ дӯстони азиз.
45 تا дар комплектш чизил ва пулу дорад. Дар рақамҳои 007 49 90 91 метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, нафароне ки ҳамин хел тракторҳо доштагӣ бошед ё ки техникаҳо дошта бошед, мехоҳед ки зудтар фурӯшен шавад, дар ватсайи ман рӯй кунед. худохоҳад мо ҳаракат мекунем дар навъи оянда реклама карда фурӯхта медиҳем. зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. Инак мо мегузорем ба 11 июли имрӯзамон. хуб дӯстони азиз, трактори фурӯшии T28 ҳастай, яъне ки ҳолати хуби техникӣ состоянияш зур кардагай, капитали мақсад ремонти хуб кардагай. хуб дар комплектш мегӯяд ки селка, культиватор, карчовкакунак дорад. ҳамаша дар якҷоягӣ фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ. ман фикр мекунам камтар қиматара, хай боз мешинем қадди соҳиби трактор арзонаш мекунем. инҳо қарор доранд дар ноҳияи Мастшоҳ. марҳамат, метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, трактори T28 ёфтем бо нархи 20 000 сомонӣ. хоб қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. дар ҳолати хуби техникӣ аст. танҳо балонои пеша дестем дӯстон чихел лисияй, яъне ки дар навор худш маълум аст ки чихел лисияй бо инахе бо чизе запчас дорад дар комплектш. балонои пешаш лисия, ақибаш 60-70%. дар ноҳияи Хӯросон нарх 20 000 сомон. дар рақамҳои 954 60 70 қади занг бизанед. маълумоти пурра ва аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, нафароне ки конкретни трактори хар бошед, трактори ба қувват мехоҳед, беларусни трактор мехоҳед, инан дӯстон ба шумо тавсия медиҳем MTZ 890.D нав омодагиай. хоб солаш 2020 сол. моточас ҳамагӣ 3394 соат гуфтагиай кор кардагиай. 4 та балони пачка, 1 сола ҳуҷа утилизатсия растамошка ҳамаш кардагӣ тайёр аст. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархи трактора 235 000 сомониш мегӯяд. боз камтарак савдо муомила мешавад. 2020 сол. дар рақамҳои 904 15 74 74 метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак ин охирон эълон дар навори имрӯза. MTZ 82.1 соли баромадаш 2023 сол. моточас гуфтагиай 2900 соат кор кардагиай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва гуфтагиай ки қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. нархи трактор 235 000 сомониш мегӯяд. 4 та балони пачка дорад. нарх 225 шад. дар рақамҳои 937 65 31 31 қади муроҷиат кунед. маълумоти аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, навори тракторҳои имрӯзамон ба анҷом расид. лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед. зиндаву сарбаланд бошед. худованд нигоҳбонтон бошад.